нигоҳ кунед, бибиам. бибияш бибиам дорад? медонистам ки рӯзе бармегардӣ. бибиҷон, одам магар кӯдакро аз бибияш ҷудо мекунад, а? бас ҳаст. аз ин пас ҳама бидонад, бибиам дар ин хона дар паҳлӯи ман меистад. дар ин ҷо ман қарор мебарорам, дар хонаи ман намеистад. бигзор чӣ қадаре мехоҳад биистад. бале биистад. бигзоред бимонад. ҳамаи шумо бар зидди ман мебароед, а? мирам, метарсам. ба ту чӣ шуд? девона мешавам, девона. ман дар паҳлӯяд мешавам, мирам. камтаре дигар биистем ҳамин тавр. ту бо ӯ оиладор мешавӣ, ҳа ёрон? фират, ин айби ман нест. оилаам маро маҷбурӣ ба шавҳар медиҳад. яъне ки ту ризогӣ надодӣ? ман гуноҳ надорам, фират. чаро ин корро мекунад? ту ба онҳо чӣ кардӣ? боз аз аввал ба сари онҳо чӣ омаданро ман медонистам. мактубро бошад ман фиристодам. миронро бошад ман аз ӯ ҷудо кардам. ба сари ону ҳама бадбахтиҳоро ман овардам. онҳоро аз ҳамдигар ман ҷудо кардам. райҳонро бошад ман дуздидам. ҳамаи ин корҳоро ман кардам. ба сари онҳо чӣ бадбахтиҳое меомад, онҳоро ман мекардам. ман гуноҳе надорам, фират. эй шайтон, аз назди ман дур бишав, маро танҳо бигзор. эй шайтон, эй дур бишав аз назди ман. дур бишав, дур бишав, дур бишав. райҳон, диванро ман партофтам. ту дар он ҷо хоб бирав. ман дар замин хоб меравам. чихел? чихел? ҳеҷ кас нагуфтааст туам дар диван хоб меравӣ.